Rahmat akay zo'r salomat bo'sh. Xudo barakat bitti aynami da amjik da Moskva kor kad istemina. Asha jono pravo. Assalomu alaykum tomoshabinон гиромӣ, хуш омадед ба канали ман. Хайр ҳаме дар шаҳри Сургутем. Ана як гутем кори хайр кунем. Ман мавзӯи видеоро мемонам, як видео мемонам дар бораи ҳамин стажировкаи бачаҳо права мегиранд, аммо ман роҳӣ мекунанд. Ман телефон хати роҳишон мекунам. Агар хоҳедам экскаватор шидан, номер телефон ман 8922198 мо ина сабако оҷами сагора мехронему. Ман шуморо нишон мекунам, чӣ хел экскаватор шидан дар кор, ҳамаш дар канал ҳаста, бидуни тамошо кунед. Хайр гуфтем ҳамон гапо ки худованд меҳрубон аст. Ман ҳамин гапа просто так намегӯям. ина як шогирдам ҳам хеле мара як савол дода, гуфт акай зоир ман права бигирам, гуфт ҷои кор мара ёфтам метӣ. Ман гуфтам ман ягон чи гарантӣ наметавам ки ман тара ҷои кор меёвам, стажировкаро мекунам. Худованд худаш меҳрубон аст. ҳамин хел момент мешавад ки худ правара мегирам, ҳамин худованд бо тоғриш мекунад, як одам тара занг мезанад, мегам ҳамтари кор аст, марамат биё. ина хеле кор аст, ҳозир видеошона мемонам. Салом алейкум ҳамватанон, муҳоҷирон созен. Ина иншоалло ба соҳиби права шидем. Ина акай зоир хеле дастгирӣ кард, рафтем, правара гирифтем, аз шаҳри Писков ина омадем, дар кор гапзанӣ кард акай зоир. Раҳмат акай зоир саломат бош. Худо баракат бити ина ҳамин да амҷик да Москва кор кад истем ина. Аша ҷоно право ши, соҳиби права биши, акай зоирҷон номерш ҳастай, занг бизани, ҳамаш чотка, ҳамаш садай. Иншоалло ина миёе кора мекуне ина бача ҷоно. Ҳамин экскаваторда кор кад истем ина акай зоир дастгирӣ кард. Иншоалло ҳамаш сӯза ина. Салом алейкум кароши. ина нигоҳ кун, бо иш ба сари уша зурӣ мекунад. Лайк подпискаро фаромӯш накунед. Бачаҳое ки ман шуморо дастгирӣ кардем, миннат намекунам. Шумо дар имо ҳамин канали ютуб просмотр надорад, поделиса кунед. Ман шумо миннатдор. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. То видеои оянда.